ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи беҳтарин Knockout TG қарор дорем ва шумо дӯстон чӣ хеле ки дархост кардем мо дар бораи Фаридун Одилов видеоролик омода кардем. Агар дар бораи Фаридун донистан хоҳем, пас моро то охири видео пайгирӣ намоем. пеш аз сарчаи видеоролик мехоҳам миннатдории хидма ба ҳар яктаи шумо тамошобинони азиз расонам. имрӯз шумораи обуначиҳои шабакаи беҳтарин Knockout TG ба 20 000 нафар расид. махсусан дастгирии ҳар яки шумо буд ки мо ба ин шумора расидем. ҳазур омад, ҳаматона қичоқ кардам. Саломат бошен. И конечно же подписку, лайку там и собственно не забывайте. Мали, саломат бошен. ва мо ҳамарӯза барои шумо хабарҳои тозатарин аз ҷаҳони ММА ва ММАи тоҷик пешкаши шумо мегардонем. ба ҳар яктатон раҳмат. дастгирии шумо пешравии шабакаи Knockout TG. чӣ хеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, терминатори тоҷик Фаридун Одилов 9 моҳ мешавад ки дар майдони набард муҳориба накардааст ва ин барои корномаи варзишии ҷанговар зарари хича мерасонад. ҳам акнун фурсате фаро расид ки терминатори тоҷик ба октагон барои мухлисони худро шоду хурсанд кардан баргардад. сармураббии ӯ Раҷабалӣ Баёнов дар мусоҳиба бо Баҳриддин Ҷалолов дар ин бора хабар дод. дар бораи Фаридун, чемпиони лигаи Eagle Fighting Championship ягон хабар ҳаст? Фаридун уже соперник муайян шид. Мо розигира додем, Фаридун ҳам розӣ шид. Якта канадецай боеци нокаутёрай, боеци назди лигаи сини ҳамо хичон ҳисоб мешавад. худо хоҳад 10 декабр Москвада. ҳамчунин саҳифаи расмии Eagle FC ана ҳамин расми Фаридунро гузошта чунин нависон: терминатор бармегардад. ба наздикӣ мо набарди чемпиони ҳозиразамони вазни миёнаи ташкилота яъне Фаридун Одиловро хабар медиҳем. албатта ин дар соли 2021 баргузор мегардад. дар моҳи декабр нақша накашем. ҳамчунин президенти ташкилоти Eagle FC Шамил Зауров дар бораи санаи набарди Фаридун чунин гуфт: мо Фаридунро санаи 10 декабр дар қафас мебинем. ин охири сол мешавад. як турнири бениҳоят пурсарусадо шуморо интизор аст. дар ҳол мегӯям рақибаш Марсио Сантос нест. худи ҳозир мо шартномаро интизорем то ки ба таври расмӣ эълон кунем. агар Фаридун ғолиб ояд, пас ӯ муҳофизати камарбандро дар вазни миёна бо Александр Шлеменко баргузор мекунад. ин набарди хело ҷиддӣ ва арзанда мешавад. албатта дӯстон, аз ин хабарҳо ва гуфтушунидҳо пас маълум мешавад ки терминатори тоҷик моҳи декабр ба октагон бармегардад. ҳамин ки номи рақиба эълон кардан, мо ҳатман видео карда ба шумо хабар медиҳем. барои ҳамон ба шабакаи мо обуна шавем ва барои моро дастгирӣ кардан лайка дареғ надошта ҷеби вазнин қати нокаут кунем ва дар зери ҳамин видео ҳатман фикртона дар бораи бозгашти Фаридун нависен. ку бинем чанд тамошобин ё ин ки мухлиси Фаридун бозгашти Фаридуна интизорад. раҳмат ки видеоролика то охирша тамошо кардем. худтона дар ин ҳавои сардӣ эҳтиёт кунед. то видеоролики навбатӣ, хайр. Ay,